ассалому алайкум ба ҳама тамошобинон, ба ҳама нафароне ки имрӯзҳо моро дастгирӣ мекунанд. Ҳаматон хуш омадед мегӯем ба канали нави мо ва бародаро. Имрӯз ба номи каналам мемонем ва ай фурсати муносиб истифода бурда акаи Суннат Шарипов мо дар як макони калянбар хеле ба тарзи кӯчагиш бигем бақаб кардем. Сразу хостем ки барнома кунем. Салому алайкум ака. Хуш омадем ба барномаи мо. Якчанд суолҳо мешава ака. Агар омода бошен барои ҷавоб додан саволҳоро пешниҳод кунем. Салому алейкум ба ҳамат бародарои азиз. Дар любой савол тайёрум. Хоб ака, якум саволам хеле зур мешавад. Якум савол. Мо ҳамчун мисолози пресс-конференсияи Навика қати хидм гузарондем. Вале яки ногаҳон аз куҷои Суннат Шарипов пайдо шид. Шумо хабардор будем пешакӣ? Моро даъват кардан ҳаминҷа гуфтам биё пресс-конференсия. Баъди калянбар мақсад калянбар як акай кам-камҷа мебинем мешинем. Ака оператора мегӯм ки адресашо дар мирои экран мунақати номерои телефон беҳтарин ҷодай даступнай биён мардаку бачаҳо биён калянбар бозӣ мекунам чӣ мегӯянд ҷа сони пони мезанам. Так мақсади гап ки моро даъват кардан омадем. Пинҳонӣ набоша ака, мисол аввали ҷои калянбар, ҷои дилхушӣ шабона мерем? Рости гап ёш ҷавон буда мерафтам ҷои дилхушӣ. Сата. Не. Ман мисол слишком ак тариф бад меша, на нос мекашам, на сигарет, на арақ, на чихай калян кам мезанем калян, самбо лёгки дивчати короче меган ку духтариша мекашам. Сафаре ки дар як сол дар байни блогерое ки мисол реп қади саркор доранд, дар байни организаторо бигем пакарид кадакда. Кас Суннат Шарипов буд ки ана мисол ҳар одам мебуромад хая репа мисол я исусу меҷмон бо мерафт. Яки Суннат Шарипов як батлера ташкил кард ки бигем имкон нопазир буд. Вале ҳамчиз шид мутаассифона ҳамура метонист бирораву неки набировард. Якумин сабаб чӣ буд? Ҳам батл безе буд набироварданашо ки ягон хотираҳои дига дошт. Рости гап ман қати кардем агар барнома кунам аз сразу мегӯям ки оиди батли шон вообще мара чӣ накунед. Да шогӯш дасти ростум шитай бо ягон та учкап. Ҳамин нашод батли шон мақсад ма гуфтагем ки абсолютно мақсад мара саломате. Барои чӣ ки акира мо уже точка модем. Кӯчагӣ қатъиян бигем, хелиш қатъиян бигем чиқа. Не ма дидим шумо чақчақишам бигем барои блоги. Нашуд хай батла короче медонӣ барои чӣ ман набировардам. Хай хорошо ман набировардамш ба хотире ки ҳамун чиро ман бибурорум мардум қабулш намекунад. Барои чӣ ки интизор бошанд. хай мумкин ки кумиршон ҳамҷа ашпика кардага мира масъала серьёзно насиса кардага нест барои карьераи худаш барои подписчикои худаш. Ба ҳамон хотир подводит мекунад. Дида набировард. Не ма тарафи шона не иҷа ма ба ҳар ҳоле гуфтум мебурорумш. Иҷа бо камбудиёи худша дошт ки ман намехоҳам дига тема да короче барасм ёки раскрит кунам ба хотире ки мо гап задагем дар ибора ки ма ба як хотири дига набировардамш ки мара задиват кардан семиям. Бахшиш пеши гап монда шон имрӯзҳо дар репош дар барномаҳош яки намёд метавад ки ман қарз дорум. Шояд шон қарз гирифта обратно пули шуморо возврат карда боша ва шумо ба ҳамин хотир набироварда бошед. Не ихе нест ҷура шон ма чихе бигум та шон қати салом алейкум ягон ҷо бинем салом алейк мекунем хе биге ки ҳамкорӣ накардам дига қатиш баъди ҳамун кор ки ҷое бинем хай салом алейк мекунем як салом мақсад қарзи худо тем более хай мо тоҷикем ку ҷое ки ман давай дига ягон чӣ надорам барои чӣ ки ҳама ҷои худша ёфта вопросо. Беҳтарин ака камтарак бармегардем ба қафо ба 2021. Ягон кас намедонист бародаро чӣ гап чӣ хабар буд. Мегӯянд ку як рӯз ҳамаи чӣ аён мешавад рӯи об мебирояд ва якчанд қавл пеш мо дар шаҳри Санкт Петербург қати шонемсӣ консерт доштем. Вале чӣ хеле ки дар мобайни консерт ҳам консерт яке ҳам хеле хомӯшӣ шид одамо усмерам мебинем чота саҳна чӣ хеле шидестай то хурдим диҷа бугум гуфтум бикшем я бор тишина лавикин чота ҳама пӯш ба кор бори худ шайда берун мебироем короче чӣ проблема шида оиди шон баъд мепурсим короче меган кори Суннат кард. Ака ози савол ҳамин ки мисол Суннат Шарипов чӣ мехост ҳамуҷада? Ман набудам да уҷа. Не ман нагуфтам ки Суннат Шарипов. Значит гуфтам ки кори Суннат. Не ма значит да уҷа нестам. Набудем шумо. Ман набудам ҷои ман нест. Кори Суннат. Хай возможно и Россия мақсад хитон медоне ки ай давлат бери чӣ гапи хабаро ҳастай ва чӣ гуфтанем ма ҳар як кас мегӯям ку аввал гап мезанӣ гапта фикр карда гап замихи аст буд моментое ки мақсад гапошон фикр накарда гап задан ҳамун ҳолата короче ҷавоб додан тамом ягон ҷои чӣ надорад дига
в общем я ма ҳамаро мегум дар назар дорам кадоме ки мисол аммо в общем ам репда баъд ба тамоми ҳам коллектив консерт ба ҳамон хотир хай ҷои хуша ёфт ҳама вопросо ҷоша ҳал кард мисол ин тема можем дигар яке савол медонен дақиқаш чӣ буд ки чӣ мехостен шумо консерт ман ягон чӣ намехостам даже ман гуфтам ки мон консертиш бигзара бале ман ҳамун чиз аҳамият додум даже бо мондан консерта гуфтем давом ну одамо ҳам хеле ҳарс рафта омадистан чиз ишлаиш мега ман ҳамин чиза чӯ суват кардам чӣ гапи рафтеста берим биромадам карочи эми бигуфт ман ростига гуфт одамо якайс надомадагиам гуфтам чӣ ба гуфт ба сари шум не хеле набуҷура ман ягон каса ба сари ягон касам роҳӣ накардам иҷа бид определёни бо мегӯм ки гапе бид ки и гап на танҳо дама дахл дошт ва ҳамин гапа вақтиша задагӣ будам ҳамин гапда моментиш буд ки аввай ҷавоб бидта мақсад ҳамон момент омад хай вай ҳама ҷои худшагири гуфтаистам ман ира намехоҳам дигар затронут кунам барои ки мо уже парокам кардем мо байни мо асос баҳсе ки мо қатишон доштем и чиста бигем ки ҳамон ҳолатда мо ҷои худша ёфта салом алик кардем ба даст додем рафтем як саволи дига ака як барномаи тамошо кардем шумо барномада мегӯед ки бехатарӣ савол метиҳанд мегӯянд шуморо мегӯянд ки бахан метавонад бехатариро таъмин карда вале шумо ҳамаҷа дили пир қатъина мегӯед ки мисол ин шаҳри мардума иҷа баха хит метавона карочи марио ин савола мора чанд савола дрост нак мекунам мақсадан дрозакай мисол чӣ нафаре ки қариб тӯли чандин солҳо дар мисол питерай яна хай ҳамаро мешиносам мисол одамои болоқати поёнқати ҳама қати мисол шиштагия кариб рафтомад дора чихе ҳамин қадар возможносто дора не ки я уверенность надора ки то что ҳамин бехатариро таъмин карда метавонад матра чӣ дига мегӯм бародар шоби мара правильно фаҳме шумо мара чанд кас даоҷа неправильно фаҳмидага чӣ гуфтестай мисол то дар дуруи чӣ набошӣ намефаҳми чизеро правильно ман просто гуфтадем шуморо ки кадом одаме ки даже ҳамин хонааш бериме биро вай даже худаш дар худаш бехатира таъмин карда наметавонад ози гӯш ки майра ман ай хона гуфтесам ози майла ти дар ғарибӣ бо фаҳмидӣ ай ватан берун кори тақдире ман медонам мухибраҷон то кори тақдир гуфтагия тақдирдиҳанда тақдире кашидагия не ки бо мо бояд мо кӯшиш кунем ки бояд тақдиримона мо камтар буд диққат кунем мақсади гапи шумо буд ки ҳамаш дасти худо дар худо хоҳ агар тра 100 та ахранам биёран кароч та чизи шидани меши бача муҳаммадалӣ раби ки буд чӣ буд як легендаи бокс спорт қадар вкладывать кард буд барои мусулмонӣ ӯ қадар дар любой ҷо гапша мегуфт қадар вай бигем бале чӣ дошт ҳама вай дӯст медошт вес мир дӯст медошт барои чӣ барои чӣ ҳақиқата мегуфт дар рӯи мардум гап мезад даже гуфтагия ки ман охранник дар кор нест барои ки ман даже охранникам боша мега агар дар насиб ман боша мега мана дар ҷо мезанам мекушам агар дар насибам боша барои ҳамин хотир ин ягон ҷои чӣ надорам ман ягон каса мисол хел бигем ки угражатам ки пастам нададам дар атитима барои бехатарӣ ҳамин ман айдастам чӣ намеоям ман айдастам чӣ меоям мисол кӯшиши кӯмак кӯшиш аки мисол ба хотири ҳамҷа ҳама тоҷикон гӯш кун ман мумкин ки худам ҳамон батлда биём барои ки даъват кардастан уже баха камтарак мисол до этого момента короче мақсад камтарак дур шудагӣ буд мисол ай салом алейки худмон ҳозир мақсад нағз ай ашаниш хай илтимос кардиста ки биё даъват мекунем биё бишӣ ман мерам худам батлда мерам лекин ман пасаратса мекунам ки мисол конфликта мисол ҳамин ягон чӣ напешада мисол ситуация нави ка худтон медонӣ нашавад ман хай кӯшиш мекунам ки мисол ягон гапи зиёдӣ нашава ва уже и вопросо шудагия ки бояд чӣ меша намеша уже ҳамаш обговорит кардагия так что ман фикр мекунам ки ҳамаш нағз мегзара иншоалло беҳтарин раст мо дар бораи бехатарӣ гап задему як чиз ба хотирам омад як чанд сол пеш батли ралик ва мб шидагӣ буд шумо ташкил карда будем мутаассифона ҳамҷа ралик мошиншон чапа шидагӣ буд мисол ҳамҷа шумо чӣ ҳиссиёт доштем ман ҳиссиёт ҳама ҳиссиёти якум аввал присидем гуфтан мо созем ман қатиё гап задам гуфтан мо созем агар соз бошед значит хай кори хуб нашуда ҳеч ка намехоҳ ки як кас чапа шавад дар темболи бародар мисол темболе ки як чета организоват карда ин қадар пашти бигем ки аудитория реп ҳама вай аждад дора я сабите меша ки ҳама билад фикр мекунад чӣ гапай ана чӣ ба ихешид хай кори шудагӣ шид зимистона и ҳамаш мақсад фалокатай кор шуд лекин рӯи ҳал ша ёфт куҷа ман ашушеним ҳамин буд ки қатита будем шараф дар москва будем мо 3 рӯз дар москва ва ёро жад кардагем бовар мекунӣ 3 рӯз ано мардага бо ма 2 рӯз дига истодем ба фикрам баъд омадем клипша кардем хова дидаг нест мо дар дури мошин шидагем агар не квартира синема кардагем просто ҳамин зиқ хов набурда очаи вай усудан иса гира дора бо кадоме короче дар очаи вай хабар додай
در خواهد شده اوچه تلفن ما میبینم که زنگ دادیسیان نمیدونم اوچه دما چی بگم یه مردک وای گرانسا را پریسکات کردم اومدن نلیگای نبگیم فهمید اتاک لیگای ندر اومدگان روسیا خیلی کوشون نلیگای نشد بگیم باید تریتوری که آوردنشون تیم پاندمی بودن ماجو محکم گرانسو خیلی ما گفتم که باز سوختم کاروچی دام جدا شو سوختم بایرام سوختم سوال نوبتی اکا شما رو همشون اکسپرت رپ گیریم اگر که امروز ها چندین رپر هم شو گوش میکنین و یا تماشا میکنین رپ باتل را همین باتلی که شما تشکیل کردین تا حال نفهمی و ناراضگی ها بیشتر مثلا میگیریم از اون جمله میگن که امی بی با مین زور خوندگی مثال رالیک ورسوسی زور کردگی شما همشون اکسپرت رپ خواهین باتل گذاشت را با فکر شما باتل دکی بریده بود ما دامجا ویدیو کردم گفتم به خاطر که قدر کوشش کرده بعد می چیز بروردگی مقصد ریشن استودیو گفتم که همچون یک ارگانیزاتور نه همچون یک مخلص رپ بگم از طرف رپ ما رپ od idom میفهمم اگه به هر چند که مثلا ما خودم رپ برکنستم ما میفهمم که چی که چی خونده کی چه موزیکا کردیسه کی نو همه دیوژنش هم میفهمم مقصد بعد اما اولاد اما گفتم خطاب یک گل شام بچه دام میدوده اتاک نسام دیدم رالیک жалс давид кард ва чико кард накард барои ғариборо чӣ овард наовард айни пандемия кард бе омаданаш дар он вақте ки мисол қадар риск кард омад беғарзи вай корош яким зур кард версуш вообще маълум мешавад ки ралик бурид ралик бурид бурид дар просто як раунд шаб бояд амуда медодан хатиа бикам омарда кам қадар меҳнат кард дилшикаста намешуда меби ман ай ба ин хотир гуфтам ки хатиа би як раунд шада вай наметия ки шитумиша ам марда кам дилшикаста нашава бародаре ки мара дар любои корум дастгирӣ кардагия акайрат мо ду касем чӣ кори кардем накардем мисол мо якҷо кардем ман дар бараш ростум вай дар барам ростай дар любои пасти баландӣ ягон габи хештагӣ нест ман просто худам ми байни дур рафтам естественно и расходе ки ман мекунам бисёриаш намефаҳмад ки чӣ расходае расходаи мара ин мардак медона ин оператор катори шудагай қатим буд бисёр қатим калон шудагай дар ҷаи оператор бигем меша ин ҷурай акамам буд қати акамам ҳамсифа акамай буд қатимам калон шудага гаштагай дар як хона хоб зиндагӣ кардагим мақсади гап ки расходи калоне ки ман дар ютуб кардам вкладоват кардам фоидаву даромад надора ира меган вай ютуб кор кесай фоидаву даромад чанд интизор шуда расход ман гуфтам ки ман аввал гуфтам ман лицо мекунам дар худам инаи мардак лицо мекунам гуфтам дар худам мақсад номдор мешам а як тараф вкладоват мекунам ба як то як ҷода вкладоват накунӣ то картошка накори картошка намегири ҷура чӣ мери картошка накори мери замина меги мара картошка бутей барои ман гуфтам ки ман вкладоват мекунам баъд аки мисол уже дига ягон ширкати калонтар мекушем короче продвигат мекунем со стороны мисол уже дига онлайн там какие-то там ресторан и так далее фаҳмидӣ лекин ин корон нашуд мисол серам нома проебат кардам як ала сума неза хуй бигем ин ҳамин қадар ном кардам барои худам тамом ман пул кор накардам аввал ласхиде ки мегӯяд ман барои чӣ бас кардам ласхид барои як бой гузарондан 700,000 дар кора ки бо агар ба шарте ки ба ятсуда пул натии ба ятсуда пул додагӣ нестем бози ма бигем ҳамаш да ягон бои вечер да ягон сум дода бошем додагем қатим як бародар буд нодир ном дора ҳамон камтар продвигат мекардем вай хишам спортсмен ки буд қатим кам движение мекард мақсад ҳамон ласхид расходи калон дора вай ҷура ҳар кас вай чӣ намекунад мисол патину намекунад конкретно ӯ расхода агар то ягон спонсори нормали надошта бошӣ ама гуфтам як бой ду бой мегзаронем ду-се турнир мегзаронем баъд уже дигар спонсор пайдо мекунем хидмотдоши продвигат мекунем ша худ ба ма ҷои худша мегира иншолло камтарак монда як навори дигар тамошо кардем гуфтем 2023 ма микрофон 2023 чӣ аки микрофонум и чӣ сабаб ҳамун аудитория реп май гапа гуфтум чихеле ҳама мега ма ҷа трек мекунам короче микрофонум фаҳмидӣ ма ба лавзи аввало фаҳмондам дар аудитория реп ки 2023 ма микрофонум мақсад ки ма видеои проектҳои нағз дорум чӣ нақша дорем метавонӣ як таша гуфта ақаллан ки чӣ проект дорем кино чӣ гуна русӣ тоҷикӣ русӣ ки мо тамошо мекунем ғарибӣ дар тоҷикистон ҳар сада бигем сценария кадом мавзӯи зиндагии шахсии худ монда хел калон шудем чӣ кором кардесен почти ҷама сценарияш тайёр шудеса уже нависондесиам коргардон ама худам нағз намешиносам номша меган ма русика чӣ намекунам парвез ашуруф агар бишносе ҳамон парвез ашуруф ҳамаша организоват кардестай мақсад ки ҳозир як мо сар накардем сёмкара конкретно ҳозир ҳамаша тайёр мекунем по этапу ама бояд сценария тайёр шава короче бинависонанд вай нақшакаш бо нақшаша мекашаву вай иша короче ҳамаш тайёр ки шуд уже айдами сёмкаш мешем баъд бо и беғарди кафондани ма аки ма ба кино намекафонам гуфтестам та ма
ният дорам ки ягон чизои интересни кунам да хеле чиста дига як ҷо нашинем фақат як ҷо гап назанем нахиранги дига блогеро дига реперо мисол фақат пешки як телефон қати ё як ҷода як студияда бишинем гап занем хенео мисол путешествовать карда ай шаҳр ба ин шаҳр ва ай ҷо ба уҷа короче ягон чизои интересни мардамда пешниҳод кунем фаҳмидӣ интервю мегирад одамои известни ман ҳамин планам аввал ина ёдуш ҳастам якум ки мо сар кардагем ман Артём Тарасов интервю гирифтагем мақсад вай дастаташна известный дар Россия популярный ман гуфтам ки нияти ман хе мерада ман хе интервю гирифта рафтан мегирем ами известный беҳтарин ака беҳтарин гап нест раҳмат ман ғайри мисол ами рэп хондан баъд короче медонем ман чи бахши пеши гап буда як чи дига ният доштум ман ира бояд аввал мекардам лекин нашид карда как живут наши звезды там например фаҳмидӣ не то что в Таҷикистане вот ту дар Россия омадаги не ту дар ҷаи мисол ту барои худат аудитория дорӣ ман бояд як чи бикунам ки аудитория ман дар интересни боша ё ки аудитория дар интересни боша чӣ хел маро зиндагӣ мекуна хонаву дарош ни ажида намери медурӣ ку русо кардаган ин кора американ айрӯи американсо дизда кардаган ҳамин кора ман карданӣ бидим лекин як камтар ади хонияташ меҳмонӣ рафтем просто меҳмонӣ рафтем ози сёмка не ӯ аҳволи вая мебини вая сёмка мекунӣ шарманда меша қати звездагиш фаҳмидӣ барои ҳамун баъд дига гуфтам биё дар кор нест ҳамин хел нест шараф рафта будем куна чанд ҷо беҳтарин ака ман ғайри ами гиравай мукибашкаҷон бисёр хеле саволтира дӯст медорам ва мехоҳам ки саволое битум ки мисол ҳамун меҳмонам хеца камтара ки дар ҳолати ногувор ҳис кунам як саволто метум ака бигем савол ай ҳичи хе пайдо намешавад як гап шидаги яке хе пайдо мешавад шумо ман бовар дорам ки 100% ай ҳама барномаи беҳтаринтона қати орзуи соҳиби гузарондагим ба дили пур гуфта метавонам яъне барномаи савол-ҷавоба қати орзуи соҳиби гузарондагим ва имрӯзҳо чандин ҳами чеҳраҳои шинохтаҳои мо орзу доранд ки қати орзу исоев орзу доранд ки қати орзу исоев барнома кунанд даҷа шнидагим ки дар орзу исоев пул додагиам ки орзу исоев мара барнома кунад باش ما کار کردیم نه آرزوی صاحب یعنی چی خشید چی گونه شد که короче ما را دعوت کرد که بیاید ما قضیه برادر ما لیش نخدم لبوی ویدیومو رو تماشا میکردم ای آرزوی صاحب ما خدم مخلصم ما یک آدمی میشناسم که او بهترین انسان بودنش مایلش номер 1 بگیم ژورنالیست بگیم یا که شاعر زمانه ای عین حال در تاجیکستان هوای شعر هم مینویسونم مردم دا سناریو هم میکنه короче آهنگ هم مقصد میسازن یک تا رفیق دیگه داره مقصد دیگه تو گوریش یگان سموش ندادم اما یک جا شد که شتمو ما پاریز شتم خیلی دیگه من گفتم که شو بیزنس در مقصد کم کم حرکت میکنم رفته همین رفتگیم دا بعد شتم اونجا کم تر مسئولیت کردیم چاق کردیم بعد گفت که همین ما بسیار دیدگیم ویدیو تا میخوام درباره خیلی مقصد کویا پرسم چیکاره چی خیلی بعد چی بودی کی وای همه زندگی ما اصل زندگی ما در همه آرزوی صاحب هم کودکیم مونان بوده همه هر دشت خیلی نه که ما مثال یا برادر دارم اول مثال 4 تا پا داشته 5 تا یا کمی وای کنجگی بوده خودش اول هم یک بچه بوده وای هم در خونه تاغو در خونه اکا زندگی در خونه بابا در خونه بیبی زندگی کرده بوده زندگی پس مقصد زندگی خیند امورا مقصد ای کی بودن ما چی بودن ما کی شدن ما دوای اینترست نشد گفت که بیا یک ویدیو کنیم ما گفتم گاب نیست کا باش ما برنامه برنامه کردیم بعد یه روز کانتاکتمون گرفت زنگ زد که یک هفته پس تیار شوی فلان روز уже مقصد وای уже دیگه دانی как сказать вози дани момент ҳама запись қатида дига их нест ки братан ма омадам бия запись кунам короче фаҳмид дига хел нест вай мардак файрод кард ма омадам шитем хай барнома кардем бо ма тайёр набудам дар ягон чи марам чи сполични саволои хеле чӣ дод мадам беҳтарин айни ҳол Суннат Шарипов чӣ корҳо карда мегардад кор дар зиндагӣ кор фаъолият кор яъне чӣ кор ҳозир дани момент ай ҳама бисёртар кай вақте блогер будам камтар внимание дар кӯдакои худам дар фарзандои худам медодам ҳозир айни ҳол зиёдтарак вкладоват кардем он тараф дар пеши модар пеши фарзандо ва баъд кор бисёр мақсад айдами кор аввал камтар як блогер шудам корҳоро парфта будам чӣ бигум та ман як инсоне ҳастам ки корам да серёз натиҷа мекунам чӣ коре ки ман ваъда додум дар ваъда меистам сухан кардам суханам да мисол ҷавоб метам агар натонистам мисол зарани короче мегум мисоли гап хай зиндагӣ як варқи ситуатсия шуданаш мумкин е хай ҳозир дани мамин айдами кору бормам чӣ сайдуми кору бор яке як се боршид телефони мара бигир се боршид яке як савола метам савол кор меравад яке намегӯянд чӣ кор яъне кор строительный одаме мо брат хатон мекунед ёки бригада доред
компания бигем меша. Компания ки уже достаточно 10 сол зиёд меша мо кор мекунем бародарум. Ман ҳамуҷа да мақсад камтарак мақсад як обязанӣ дорам ки контрол ҳамуҷа дасти худам дай. контрол мекуниш мо. Контрол. Кори ман фақат контролай мақсад як чӣ карданай да омада кор фармода. даромади шумо дар як моҳ чӣ қадар аст? ира ма гуфта наметонам бурад. даромади шумо расход ма метонам бигум та ки бё шумо бигем чӣ қадар? 150,000 расход дорам. Инам ҳисоб карда 150,000 рафтае. 150,000 шумо дахтон расход кардед. ма амо расходе ки пуле ки гирифтам мисол нест ҳамон пул бигем. Фаҳмидед? ҳами рафтае короче. ҳами ма да ягон дигар расход наметонам. Да ки мекунам? Мисол зиндагӣ да бигем. Фаҳмидед? агар як хиср кини бе просто дар як моҳ мисол шумо барои худтон расход кунед, албатта ки мисол бо барои хона, албатта ки мисол ягон сум тоҷикистон рӯй мекунед, албатта ягон ҷо баҷо мекунед. значит 2.5 миллион ҳаст. не брат. Тоҷикистон рӯй намекунем ба хотири ки ҳама дамиҷаем. альбом ман медонам ки баъзан дӯстон рафиқон медонанд ки Сунат Шарипов дар мисол Россия хай кор бориш соза метонем ягон чиз мисол пурсем хоҳиш кунем ва хоҳиш кунем шумо рӯй кунедшон. нест. Братски мекардам вақташда зиёдтарак буд. по-братски бисёр кардем, бисёр овруқ гирифтем. аки ҳозир дани момент аки ман намегӯям ки кафкуби бақараби хирсанд меша. аки ҳозир аша мақсад ҳастае одамое ки мисол кам хеле мепурсанд мона ягон чиз рости гап дига чен вая кардана бири да ҳамон қиштоки худат кардасти ҷураҷон қалон шудагӣ ҳамон мактабе ки хондагӣ бира да ҳамонҷа худат ягон чак бисоз вай хубтарай чен да як казига додана. савол агиҷо пайдо шуда ка шумо гуфтем ки 700,000 да як ласхид пайдо мешава. 700,000 агар да як ласхид мисол расход шава метонем Сунат Шарипов миллионер гуфта? не. барои чи 700,000 да як ласхид расход мешава, не ки мо наметонем Сунат Шарипов миллионер. то ласхид меги бисёр одамон намедонанд ки ласхид чия. ласхид яъне чотка фаҳмон бой ташкил ластишка нафаҳманд ласхид ягон каси дига. ласхид ҳам ҷое ки акай Сунат да уҷа организация ки бой ташкил мекардак мисол 700,000 да уҷа расход мекардем барои ҳар як ҳамон турнирро гузарондан. яъне ки 700,000 и 700,000 рози камай барои чӣ ки агар мо ба етсое ки намисол чоршанбе ё ки намисол ҳастае да уҷа персидский дагестанец шафхал ба етсое ки ҳастанд бо уҷа ҳастае камил карате дӯсти наздики мо ассалому алайкум қатиш ҳамҷо бачаҳои худмон тоҷикистон ҳастанд мисол Ризван Эмима наиҷ Люблино работаем короче навай мисол навайро ман фарёд карда наметонам барои чӣ ки хоҳи ман навайро намераса. фаҳмидасти дар ласхид агар ман вайёро фарёд кунам дар ласхид 700,000 неву уҷа 1 миллион чанд ҳамеша расходи ман фаҳмидӣ. агар ман вайёро фарёд кунам просто биям бишинам ҳой барои бой баромаданашон усу беста фаҳмидӣ ҷура барои авай да ака мисол агар ки мо ҳамин статистикаи расходҳои шуморо ҳисоб кунем ака ва ҳатман 1 миллион мешавад. например мегирем шумо 150,000 расходи хитонай расход дар хитон кардем. мисол мегирем 500,000 дига дар батлишона райдер кардем короче дами 600,000 хисагӣ 600,000 150,000 хитон да ҳамон расход кардагӣ шид 750,000 250,000 дига нарасида. ман як чиз дигар мегӯям сразу без не ҳар як бачаҳои пул доранд ки мақсад видео намекунанд ҳатта шида пеш миллиардер шида нахдаш миллионер гӯш брат чиба ба кала намегирам не охир неста чиз неста ичи буд вақташа ман ҳозир мегӯям та крупни мегӯям та барои худ бифаҳмӣ. ма як рӯз шитам фақат крупни расходҳо ма ҳисоб кардам. як принцип рафтем хат як одам ҳисоб кардем 5 миллион 800,000 шуд. да чанд қа общая мей блогери дромадагӣ фаҳмидӣ общая ки ма дромадаги блогерства фақат крупни сумша расход кардагӣ ма ина мисол бо ягон ҷо мерем обед мекунем ягон чак мехӯрем ва ёш беҳисоб ба барудуни ба фалонуш ба меҳмадонуш ҳама як чиз организова ташкил кардагӣ мисол 6 миллион ҳо ина мисол ма пранки шонем 100,000 расход кардагӣ мисоли гап ам пранк ченам худро 4-5 минута мисол 6 минута я расход шудагӣ барои як встреча раллиг рафтам омадан қариб 100,000 расход шудагӣ Москва квартира хурду хӯрок рафтам омадан туҷу тамошо клип милип ҳами вай мақсад расход аҷура ина мисол аки магарам ягон бухгалтери хеле бақувват биём баъд ҳар як рубл шабишина ҳисоб кунам баъд ма конкурент шада ту бугум даду дар итог мо ҳами саволи ма дар чӣ хел нуқта мемонем ҳами саволи ма дар чӣ хел нуқта мемонем нуқта чӣ хели нуқташ мемонем яъне ки ҳаст миллионер ё ки шояд ки ба наздикӣ шава шояд ки шавам лекин ӯзбекистонда будам ӯзбекистонда ман будум ака ҳозир дуар майда кардем ку дар ӯзбекистон 3 рӯз намоҷа будем ташкил ака Сунат мо умедворем ки ин миллионер шидани шумо
ҳар чи зудтар мешавад, ҳар чи тезтар мешавад, чи дар зиндагӣ, чи дар соҳаи блогерӣ ба шумо камёбӣ ва ҳамеша сарбаландиро таманно дорем. Ва бигзор чӣ хеле ки соли 2020 ба фикрам сар кардем, 2020 чӣ хеле сар кардем ки ҳам маҷода мисол карид кардем ами ютуба қати номи Сунат Шарипов, қати идеяи Сунат Шарипов бигзор ки ҳам хебрава. мо ҳама вақт сарбаландии шуморо хоҳонем ака ҳамеша дар зиндагиам, дар блогерирам, дар ҳама ҷоам, дар корҳоам. Саломат боша ака, раҳмат ки вақти қимати худтонро дареғ надониста бо мо ҳамроҳ шудед. гап нест, раҳмат барои суханои хуб буд. Чӣ гуфтанем? Ягон гапи баланд пас зада бошем, ай бародаро бахшиш мефарстем ки яке мабодои ягон ташазадиват кардагӣ набоша, барои ки бисёруш ҳама чанд видеом да гуфтагием ку чиликошон пресс дора ку ақурат накан мақсад дастгирӣ кине ҷура ҳамамон як сар як ревом рорем ҷура ҳаматон ирам мақсад тоҷики мо ирам химам тоҷикум ҳамамон як ҳамзабонем. ма дами ҳамзабонмон будам басай бо ҳайфани бо миллатмон. Так шо саломат боше, даши боше ама да удачи. дар амони худо бародаро, ждат кине барномаҳои нав.